хадамоти алоқаи Тоҷикистон супориш додааст ки фурӯш ва истифодаи дастгоҳи таъминкунандаи интернети бесим ё худ таҷҳизоти паҳнкунандаи WiFi дар марказҳои савдо, бозорҳо, тарабхонаҳо ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ тафтиш шаванд. соҳибони марказҳои савдо ва тарабхонаҳо мегӯянд намояндагони хадамот ба онҳо гуфтанд ки барои фурӯш ва истифодаи таҷҳизоте ки ҳамчун WiFi истифода мешаванд, иҷозатномаи ин хадамотро бигиранд. қарори тафтиши марказҳои савдо, бозорҳо, нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ ва тарабхонаҳоро рӯзи 11 апрел бексабур раҳбари хадамоти алоқа содир кардааст. дар ин қарор ки нусхаи он рӯзи 16 апрел дастраси радиои озодӣ шуд, навишта шудааст барои тафтиши фурӯш ва истифодабарии воситаҳои радиоэлектронӣ, аз он ҷумла рация ва таҷҳизоте ки барои хизматрасонии интернет бо тавассути технологияҳои WiFi истифода бурда мешаванд, гурӯҳи корӣ таъсис дода шавад. ин тасмим риояи талаботҳои санадҳои меъёрии ҳуқуқии соҳаи алоқа унвон шудааст ва гурӯҳи кориро вазифадор кардааст ки аз натиҷаи бозрасиҳо санадҳову протоколҳои дахлдорро тибқи талаботи қонунгузорӣ таҳия намуда барои қабули қарор пешниҳод намоянд. бексабур раҳбари хадамоти алоқа таъкид кардааст ки назорати иҷрои қарори мазкурро ба зиммаи худ мегирад. як намояндаи хадамоти алоқаи Тоҷикистон рӯзи 16 апрел бидуни зикри номаш ба радиоозодӣ гуфт, ин қарор бар асоси қонун дар бораи алоқа содир шудааст. ӯ гуфт, ҳадаф ба тартиб даровардани истифодаи васоили мухобиротии бесим аст. ин масъули хадамот афзуд рақамҳои дастгоҳҳои WiFi-ро номнавис мекунанд ва ин тасмимро ҳифзи амният унвон кард. Ғафурҷон Эркаев, раиси анҷумани ширкатҳои мобилӣ дар Тоҷикистон мегӯяд, ҳарчанд хадамоти алоқа ҳаққи қонунии назорати ин соҳаро дошта бошад ҳам, аммо ин тасмим бештар ҷанбаи молӣ дорад. ӯ гуфт, ҷорӣ кардани иҷозатномаи махсус албатта ба нархи ин намуди хизматрасонӣ дар кишвар таъсир мерасонад, чун барои иҷозатнома гирифтан ҳар як соҳибкор расман ба буҷаи хадамот як миқдор пул месупорад. ин боҷ барои гирифтани литсензия аст. албатта ин иқдом ба нархи интернет дар Тоҷикистон низ таъсир мекунад, афзуд Ғафурҷон Эркаев. бархе соҳибони тарабхонаҳо дар душанбе низ гуфтанд ки WiFi-яшон аз ҷониби кормандони хадамоти алоқа тафтиш шудааст. дар минтақаҳо гуфтанд ки ҳанӯз ҳеҷ тафтиш ё дастуре нагирифтанд. феълан истифодаи WiFi дар корхонаҳо, тарабхонаҳо дар Тоҷикистон маъмулӣ шудааст.